банда парт офтун намоиш мекунам. Хича мекаша мебарам. Ба фикрам ки таможниҷоиваиш намездан заргоҳ. Школ кайса. Шакашдест. Наҷабанда махам. Вали бо ай тараф шам хел мекунам. Троси якума ба пистолетай ба чизае хиситсановае тириш кардан. Аве набинада чӣ хел мекунам. Шуд ҷавоз мекунад ба ханаи битон. Аз ин то ки мардумо фуроранд. Ана шаҳр.